Дуруд ҳамҷирони азиз, назди мо пай мавзуна ҳаст аз Панҷикент 2 сол пеш назди мо тобат гирифта буданд. Бисёр вазъиятҳош безебад. Аз теофито буданд, кадои маслиҳаташ мета ки турника соз мешавад, турник мекуна ки аз теофито айдарин ябора мехӯроша. Ай по монда бад. Оварда буданд шай худи Панҷикент, ҳамҷо дамо қатиш 3 та курс кор кардем. Хай шукр ба по хист. ин ай байни 2 сол гузашта апай мавзуна омадааст. Мега ки ака доктор фора нафора мара даст метӣ. Шогирд қабул мекунӣ. Ана ма бояд барам дар Панҷикент як точкаҳа кӯй кунама. Мисолан коритра пеш барам. Хайн ама апай мавзунара даст метем, доош метем. Каси ай Панҷикентай точкаоша нишонаш метем. Ами авратҳо занакҳо касе пешаш меоян, ҳаматон шифо меёбед. Хай касали вазбиниша ки натонистӣ назди мо равон кар. Ана бо дар чорчӯбаи қонун ки ҷош кунем, апам образование медицинский надора. Маслиҳатш додем ки маркази ҷумҳуриявии тибби халқӣ барава ақаллан сертификати маҳзи тобатиро бигирад. Ақаллан сертификата бигирем, ӯ худаш уҷа мешавад давлатӣ, бо вазорати тандурустӣ читон мекуна, ёрдам мекуна, уҷа бо ҳаст роҳош нишонтон мета, литсензия мегирин, мо кортона дар Панҷикент пеш мебарем. Хайна мо апай мавзунара дуо метием. Ана касе ки пеш чаем барава, ина гарантияш ма худам занако касе ҳастем. Ина бе ягон гапи чи мере шифотона меёвем. Ҳамира ки ма точкаоша ёд метам, корша ки ёд метам, дуош метам, дасташ метам. Ягон шогирди ма ҳоли подводит кардагӣ нест. Ҳамаш пешрафт шудагианд, дасташон ҳамаш энергияу биэнергияшон бедор шудестай, корошон нақс шудестай. Ина ягон гапак дошта бошед, гап занед. Ман аз ҳамин акои бахтиёр миннатдорам ки мана ба покизонаоз ман саппасад наст саломатим наст. мо мехоҳам ки мардуми мо ҳамиш нақ шавад, танҳош саҳат шавад. барои он ки худам ки нақ шудам, аз ҳамин кас сабаб гирифта нақ шудам. ҳозир ман ягон ҷон дард нест, худо ба шукр нақс. мо мехоҳам ки тамоми ҳамин шогирди ҳамин кас шуда тамом мард ваё сад кунам, халқqa хизмат кунам. ҳама қашадонем ки мо ориёием. Ориёиҳо пеш ҳама олим буданд. Мо аввал ориёием, баъд тоҷик. мо ҳунарманд мешавем, доно мешавем, олим мешавем. Саломат бошед, раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.